Рӯзатон ба хайр, бинандагони арҷманд. Ин барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ аст, ки шуморо бо таҳаввулоти муҳим дар Тоҷикистон ва ҷаҳон шинос мекунад. Имрӯз сешанбе, 5 май аст. Бо мавзӯъҳои асосии нашр шинос шавед. Пас аз марги се сарбоз дар як моҳ, Эмомалӣ Раҳмон аз мақомот хостааст, ба тартибу низом дар артиш ва риояи ҳуқуқи сарбозон аҳамияти ҷиддӣ бидиҳанд. Дар Тангии Ҳурмуз чӣ мегузарад? Доналд Трамп аз раҳоии киштиҳо дар Халиҷи Форс хабар дод. Эрон мегӯяд, ба ин кор иҷоза намедиҳад. Дар Тоҷикистон масъалаи тарси хабарнигорон аз инъикоси ошкори мавзӯъҳои муҳимро баррасӣ карданд. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, сабаб тарс аз сарнавишти дигарон аст. Беш аз 10 рӯзноманигор ва блогер дар маҳбас аст. Дар пайи ҳалокати се сарбози тоҷик дар як моҳи гузашта, Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, аз мақомоти интизомӣ ва бахусус фармондеҳони нерӯҳои мусаллаҳ хостааст, масъалаи риояи ҳуқуқи сарбозон дар воҳидҳои низомиро бисёр ҷиддӣ бигиранд. Дафтари матбуоти раёсат ҷумҳурӣ гуфт, дар ҷаласаи Шӯрои амнияти Тоҷикистон дирӯз дар баробари масъалаи оқибатҳои фалокатҳои табиӣ, ҳамчунин рафти даъвати баҳорӣ ба хизмати ҳарбӣ, риояи тартиботи ҳуқуқӣ ва оинномаҳои низомӣ дар ҷузъи томҳои қувваҳои мусаллаҳ ва дигар воҳидҳои ҳарбӣ баррасӣ шудааст. Ҷузъиёти дигареро аз нишаст нагуфтанд, вале зоҳиран марги пурсарусадои се сарбоз дар моҳи апрел сабаби матраҳ шудани масъалаи бадрафторӣ дар артиш дар ҷаласаи Шӯрои амнияти миллии Тоҷикистон шудааст. Исрофил Азимзодаи 25-сола аз Рӯдакӣ, Ғолибҷон Иброҳимови 23-сола аз ноҳияи Ҳамадонӣ ва Шаҳбоз Ҷон Маҳмадзодаи 23-сола дар зарфи 2 ҳафтаи моҳи апрел ҳалок шуданд. Мақомот гуфтанд, сабаби марги онҳоро таҳқиқ мекунанд, аммо ҳомиёни ҳуқуқ бадрафторӣ дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистонро яке аз сабабҳои қасди ҷони худ кардани сарбозон ва ё ҳалок шудани онҳо медонанд. Ва дар бораи маргу мири сарбозон дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ қабл аз барнома суҳбате доштам бо Дилрабо Самадова, раҳбари Дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ, ки солҳои дароз ҳуқуқи сарбозонро ҳимоят кардааст. Ӯ гуфт, мақомоти интизомӣ бояд ҳар се фоҷиаи моҳи апрелро ҳамаҷониба таҳқиқ кунанд, то ҷомеа воқеиятро бидонад ва фоҷиаҳо такрор нашавад. Нисбати ин парвандаҳое, ки ин ҳолатҳое, ки шуд, албатта, бояд ки мақомотҳо ҳозир аллакай пас аз он ки ин фоҷиа рух дод, тафтишоти пурра ҳамаҷониба гузаронида шаванд. Ягон шубҳае, ки дар ҷомеа боқӣ мемонад ё ин ки дар дили волидайн ҳаст, аҳли оила аст, бояд ки аз байн бурда шавад ва натиҷаи тафтишот бояд ки ба ҷомеа дастрас бошад, чунки гирди ин ду се ин фоҷиа аллакай бисёр гап, бисёр шубҳа, бисёр суханҳое, ки мумкин аксарияташон ба ҳақиқат умуман наздик нестанд, паҳн шуда истодааст ва бояд ки ҳатман мақомотҳо тарафдор бошанд, ки ҳақиқатро кушоянд, ягон чи пинҳон накунанд, чунки агар пинҳон кунанд, бо овозаю гапу тарс зиёд мешавад. Дилрабо Самадова ҳамчунин гуфт, агарчи мақомоти интизомӣ бисёре аз мавридҳои бадрафторӣ дар сафи нерӯҳои мусаллаҳро таҳқиқ мекунанд, аммо пинҳонкорӣ низ вуҷуд дорад. Гуфтан мумкин нест, ки ягон мақомотҳо тафтишот намегузаронанд. Қариб ки 95 фисади ҳамаи шикоятҳо, муроҷиатҳо дар бораи он ки сарбозон бо муносибати бераҳмона, дашном дучор мешаванд дар қисмҳои ҳарбӣ, агар шикоят кунанд, агар парвандаи ҷиноӣ оғоз мешавад, умуман як таҳқиқот мешаваду ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Лекин то чӣ дараҷа муроҷиат мекунанд, пинҳон мекунанд, ин ҳамаш боз зери суол мебошад ва бояд ки мо инро пинҳон надорем, махфӣ надорем, чунки ин бехатарии давлати мо аст, ин обрӯи артиши мо аст. Ва агар мо хоҳем, ки ҷавонон бо хоҳиши худ, нотарсона, нагурехта ба хизмати ҳарбӣ раванд, ночор не, агар раванд, бояд ки ҳамин масъалаҳоро бояд ки кушод мо дар ҷомеа баррасӣ кунем. Дилрабо Самадова, раҳбари Дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ, дар бораи бадрафторӣ дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ва роҳҳои пешгирӣ аз он суҳбат мекард. Мусоҳибаи комили ӯ ба зудӣ дар вебсайти озодӣ.орг нашр мешавад. Доналд Трамп, президенти Амрико, гуфтааст, ки агар Эрон монеи боз кардани тангии Ҳурмуз шавад, аз рӯи замин нобуд хоҳад шуд. Ӯ рӯзи 4 май эълон кард, ки барои раҳо кардани киштиҳои гирмонда дар гулӯгоҳи Ҳурмуз кӯмак мекунад. Эрон гуфт, ки ба ин кор иҷоза намедиҳад. Дар Халиҷи Форс беш аз 800 киштии боркаш дармондаанд ва наметавонанд аз Ҳурмуз гузаранд. Муъмин Аҳмадӣ гузориш медиҳад. Артиши Амрико мегӯяд, дар тангии Ҳурмуз шаш қайиқи хурди Эронро ғарқ ва чанд паҳбоду мушакҳои болдорро маҳв кардааст. Ба гуфтаи мақомоти Амрико, Теҳрон талош дошт, ки монеи иқдоми Амрико барои боз кардани тангии Ҳурмуз шавад. Доналд Трамп амалиётеро бо номи Тарҳи озодӣ эълон кард, ки ҳадафаш таҳти назорат гирифтани ин роҳи муҳими дарёист. Расонаҳои давлати Эрон ғарқ шудани қайиқҳои эрониро рад карданд. Эрон ба сӯи чанд киштӣ мушак андохта, монеи гузаштани киштиҳо аз тангии Ҳурмуз шудааст. Бред Купер, фармондеҳи баландмақоми Амрико, ба суоли ин ки оё дар пайи ҳамлаҳои Эрон оташбаси эълоншуда дар рӯзи 8 апрел нақз шуд ё на, посухе надод. Як созмони киштиронӣ тасдиқ кардааст, ки дар пайи ҳамлаи рӯзи гузашта дар гулӯгоҳи Ҳурмуз як киштии Кореяи Ҷанубӣ осеб дидааст, вале касе аз малоҳон зиён надидааст. Трамп дар як паём дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфт, ки ин киштӣ ҷузъи амалиёти раҳоӣ набуд ва пешниҳод кард, ки Кореяи Ҷанубӣ ба талошҳои Амрико барои ҳаракати амни киштиҳо аз тариқи Ҳурмуз бипайвандад. Ин амалиёт иқдоми навбатии Трамп барои боз кардани тангии Ҳурмуз аст, ки пеш аз ҷанг 20 дарсади нафти ҷаҳон аз тариқи он мегузашт. Мақомоти Эрон эълон карданд, ки дар чанд соати ахир ягон киштии боркаш аз ин тангӣ нагузаштааст. Ва бармегардем ба ҳодисаҳои Тоҷикистон. Имрӯз дар Душанбе Ян Брат, намояндаи Созмони амнияту ҳамкории Аврупо оид ба масоили озодии матбуот, бо муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Идибек Қаландар гуфтугӯ кардааст. Вазорати корҳои хориҷӣ бо нашри як баёния гуфт, дар мулоқот ҳамкориҳои Тоҷикистон бо ин созмони ҳомии демократия, аз ҷумла дар робита бо фаъолияти хабарнигорон, баррасӣ шуданд. Брат рӯзе пеш дар конфронси бахшида ба озодии матбуот дар Тоҷикистон иштирок кард. Алишер Зарифӣ мавзӯъро идома медиҳад. Худсонсурӣ ё самосензура аз калимаҳое буд, ки дар анҷумани Рӯзи ҷаҳонии озодии баён дар Душанбе имсол борҳо садо дод. Ҳатто замоне ки ширкаткунандагони ҳамоиши анъанавӣ аз масъалаҳои дигар суҳбат мекарданд, ин вожа дар паси он мушкилот низ гӯё ҳузур дошт. Умед Бобохонов, мудири гурӯҳи расонаҳои Азия Плюс, гуфт, аз мушкилоти рӯзноманигорон ҳама огоҳанд, вале коре барои рафъи он намекунанд. Мо ҳама медонем, аз ҷумла ҳукумат ҳам медонад, ки ВАО чӣ қадар муҳим аст. Дар бораи мо танҳо дар ҳолатҳои изтирорӣ ба ёд меоранд, замоне ки ҳодисае рӯй диҳад ва аз мо мехоҳанд, ки садо баланд кунем, ва маълум мешавад, ки расонаҳои Тоҷикистон ба таври бояду шояд қавӣ нестанд, ва аз мо мепурсанд, ки ба чӣ ниёз доред ва чӣ гуна ба шумо кӯмак расонем, вале фардояш фаромӯш мекунанд ва вазъ ҳамон гуна давом мекунад, ки пештар буд. Но уже на следующий день забывают, и все остается, все продолжает течь, как это было раньше. Нуриддин Қарчибоев, раиси Анҷумани миллии расонаҳои мустақили Тоҷикистон, онро дар байни чанд мушкили матбуоти Тоҷикистон ҷои махсус дод. Мушкил дар фазои интернет низ вуҷуд дорад ва мушкили аз ҳама муҳим ё ки нигаронкунанда ин аст, ки мутаассифона бинобар ҳодисаҳои чанд соли охир дар фазои иттилоотии Тоҷикистон худсенсорӣ хеле боло рафтааст. Мавзӯъҳои муҳим мавриди баррасӣ қарор намегиранд, ки як сабаби дигари ин маҳдудияти дастрасӣ ба иттилоот аст. Хабарнигор Мазҳаб Ҷума бар ин назар аст, ки дар шароити феълӣ рӯзноманигорон наметавонанд мавзӯъҳои ҳассосро пайгирӣ кунанд. Мавзӯъҳои иҷтимоӣ то ҷои мавзӯъҳои иқтисодӣ ва мавзӯъҳои фарҳангиву, масалан, адабиро хуб, масалан, баррасӣ кардан мумкин аст, вале албатта дар масъалаҳо, дар масоили сиёсӣ ва амниятӣ баъзе маҳдудиятҳо ҳаст, баъзе нигарониҳо ҳаст, ки наметавонем журналистон даст Ҳолате ки имрӯз вуҷуд дорад, бесабаб пайдо нашудааст ва натиҷаи равандҳои Муайянест, ки мақомот ва ҷомеа метавонистанд аз пеш онҳоро ҳадс зананд. Ин вазъ натиҷаи чӣ шароитест? Беш аз 10 рӯзноманигор ва блогер дар маҳбас аст ва ин як омиле аст, ки барои худдорӣ кардан аз даст задан ба мавзӯъҳои ҳассос, махсусан мавзӯъҳое, ки ба тундгароӣ, ифротгароӣ рабт дорад. Аммо намояндаи Вазорати фарҳанги Тоҷикистон аз вазъи озодии баён ва фазои кори расонаҳо дар кишвар ситоиш кард. Шароит барои мо фароҳам аст, ки имрӯз мо дар бораи мушкилоти худ, мушкилоти касбии худ сухан мекунем. Камрангии суҳбати сафирони Иттиҳоди Аврупо ва Созмони амният ва ҳамкории Аврупо, баргузоркунандагони ин ҳамоиш низ далели вазъи озодии баён дар Тоҷикистон буд. Созмони гузоришгарони бидуни марз рӯзи 30 апрел радабандии озодии баён дар 180 кишварро нашр кард, ки Тоҷикистон дар зинаи 155 ва яке аз мақомҳои поинтарин қарор дорад. Ба гуфтаи созмон, сабаб набуди озодии баён ва сахттар шудани саркӯби матбуоти мустақилу хабарнигорони дигарандеш аст. Дар Тоҷикистон корҳо барои рафъи паёмадҳои селу обхезӣ идома дорад, ки ба шаҳру ноҳияҳои зиёде осеб расонд ва сабаби марги чаҳор нафар ҳам шуд. Аммо айни замон ин суол матраҳ мешавад, ки оё мақомот омодаи ҳадди ақал кам кардани зиёни ин фалокатҳо буданд? Масалан, дар Душанбе кӯчаҳо ба рудхона табдил ёфт ва таҳхонаҳои зиёде пур аз об шуд. Ҳамкори мо Амир Исоев аз Қурчибек Юсупов, меъмори собиқадор, пурсид, ки оё мумкин буд ба ин гуна фалокатҳо роҳ дода нашавад? Ин табиат аст, ҳолатҳои табиӣ аст. Ин новобаста баъзе мешавад, ки яхе ҷо, яхе ҷуборе, ки садҳо сол об нагузашта, лекин баъд аз 100 сол мебинед, об мешавад, ин об мебиёд. Ин табиат. Барои ҳамин бекорба нагуфтианд, ки дар селроҳаҳо, дар ҷои обфурое, ки табиӣ ҳаста, оёро ҳатман пешгирӣ кардан, риоя кардан ва дар ҳамон ҷо сохтумону дигар чизҳоро вақте ки мекунанд, ҳамина ба назар гирифта кунанд. Гуфт, ҳамин чиз ҳаст. Аввалаш пешгирӣ, аввалаш ин ки дар ҳамон ҷое, ки селфурое ки ҳастаю мардум медонад, ё ин ки одамои кӯҳна, ки дар ҳамон ҷо зиндагӣ кунанд, медонад, ё ки аз рӯи нақшаҳои коре, ки ҳаста, медонанд. Аввала якум, ки дар ҳамон ҷо ҳаракат кардан дар кор, ки пеши ҳамон сели гирифтан дар кор не, ҳамон роҳ кушода бошанд. Меъмори собиқадор ҳамчунин ба Радиои Озодӣ гуфт, риоя накардани муқаррароти сохтмонӣ сабаб шудааст, ки сел ба шаҳру ноҳияҳо зиёни бештар бирасонад. Тарафи нӯҳум километр мерафтам худам мошин кати, ҳамин аддо гузаштам, ки мошино истодианд, хусусан аз тарафи Ваҳдат меомадиго мошино истодианд, одамо болои плитое, ки байни роҳ монда, баромада, хеле нигоҳ кард. Ҳай, роҳи худам ҳам чандин мошиное, ки паст будан, истодан. Ман мошинам, ки баландтар буд, секин секин гузаштам, лекин ҳамонҷо байни раҳ, барои ин ки дутарафа вай кардам, плита мондагианд, плитои оградительный вай мегӯнд. Ҳамондорам вақти мондан баъзе ҳамин хел ҳолатҳоро ба назар гирифта ва якдигараш бичаспондан дар кор нест. Дар байни виё ақаллан як ҳошия, як фосилаи муайяне мондан дар кор. Дар ин ҳолатҳо ба ҳамон ҷо об гузашта буд, лекин ҳамин кор дар ҳамон шудагӣ набуд. Ҳамин якдигара расида расида мондагӣ ва ҳамин хел дараҷа шуд, ки об ҷамъ шудагӣ. Баъд ман баъд дидам, ки хай, техника оварам ва ёро бера кардан, як чанд ҷошо бера кардан, ки об зада гузашт. Яъне ки ҳамин корам мақсад пешикӣ дида кардан, яъне ки шарт нест ва якдигараш часпонда часпонда, ё ин ки байни ва 1 метр не, ақалла ҳамон 20 сантиметр ё 30 сантиметр, вобаста ба ҳамон ҳудуд, вобаста ба мавзеи ҳамин чиза, ҳамин хел мондан дар кор. Дар ин хел ҳолатҳо об ҷамъ намешавад, об гузашта мебурад. Қурчибек Юсупов, меъмори тоҷик, дар бораи имконоти роҳ надодан ва ё ҳадди ақал кам кардани паёмадҳои фалокатҳои табиӣ ба мисли селу обхезӣ дар Тоҷикистон суҳбат мекард. Бинандагони арҷманд, барнома ба поён расид. Ташаккур, ки бо мо будед. Барои огаҳӣ аз